нарх наво телефонҳо чӣ хеле нака? بهترین است. нарх наво беҳтарин айхсандира да заказ кардам бо айфон. мардуми реалфон дар як ҷон ташаккур барои магазини нархушон хеле арзон яка. нарх наво дар магазини реалфон чӣ хеле ин бачаҳо мегӯянд қимат ай? 100% қимат? средний? нарх навош 100% бо падаркашта кайф мекунем. дорем мо пешаки якта гирифта будум бо телефонош махсус шидем бо се та дига заказ кардам ака. بهترین نرخ‌ها بهترین بیان خریداری کنن заказ کنن تمول заказ با تاجیکستان هم دارن خیلی فرق میکنه. барои нархош омадам бигӯ гап неста кард тавсия метем бачаҳо дар 100% чанд та ширина заказ кардем оварде 100%. 100% ака арзон азура. тавсия метем бачаҳо дар О биёин бигирин ака. سود نرخ عجیب тавсия метем бачаҳо дар ака بیاین Ама зур биёин бихарем, ҳамаш реал не зура. тавсия метем бачаҳо дар ака Яка, буваркина чамбура, се бурай хил заказ мекунам. Ай любой магазин фарқ мекунад нархнаво. арзон ака қимат. Давда ака ҷон арзон ай. Айкто тамшо мекардин акамро. Ай тарафи троиски. заказ кардем iPhone 14 Pro короче доставка кардем то метро аз ёр овардан саломат бошад. گفتن که مقصد بیاین تلفن بگیرین همش 100% بده. وقتی ما این نگرفتیم اومیم مثلا پدرکاش بودش. наво бомба бад ака тавсия метем бачаҳо дар Ой компания худ заказ мекунем.